Салом, бо шумо Шавкати Муҳаммад ҳастам ва барномаи хабарии таҳлилии Паём Ньюзро тақдиматон мекунам. Сархати хабарҳо: бизнеси шиноснома ва оварагиҳои мардуми тоҷик. Кормандони хадамоти федералии амнияти Русия як гурӯҳи мазҳабии тоҷик оиларо ошкор ва пайравонашро дастгир карданд. Гурӯҳи мазҳабии тоҷик оила бофтаи рутбахоҳон ё воқеият? Шарҳи коршиносон дар ин бора. Бо мақсади расонидани кӯмаки башардӯстона Ҷумҳурии Қазоқистон ба Тоҷикистон 5000 тонна маводи сӯзишворӣ фиристод. Дар рӯзи аввали чемпионати Осиё оид ба гӯштин миёни наврасон варзишгари тоҷик Фирӯз Мирзораҷабов сазовори медали тилло гардид. Шиноснома дар Тоҷикистонро бизнеси Озода Раҳмон медонанд. На ҳукумат ва на худи духтари раисҷумҳур ин тахминҳоро ҳеҷ гоҳ шарҳ надодаанд, аммо яке аз гаронтарин дар ҷаҳон будани қимати шиносномаҳо ва вуҷуд надоштани ҳеҷ ҳисоботе аз ҷониби давлат, ки маблағи ҷамъомада аз фурӯши шиносномаҳои хориҷиву дохилӣ ба куҷо меравад, ба воқеият доштани ин тахминҳо ишора мекунад. Мақомот даъво доранд, ки фурӯши симкортҳо бо шиносномаи кӯна, ки изи ангуштони соҳибаш дар он ворид нашудааст, метавонад ба истифодаи симкортҳо дар аҳдофи ҷиноӣ, аз ҷумла терроризм, имкон диҳад. Амният баҳонаи хуб аст. На танҳо дар Тоҷикистон, дар тамоми дунё ҳам вақте масъала ба амният баста гардид, мардум ҳозир мешавад ҳама мушкилоти худро таҳаммул кунад ва амнияташ ҳифз шавад. Ҳоло дар Тоҷикистон садҳо ҳазор одам паси дарҳои пулис ҷамъ шудаанд, то шиносномаҳояшонро иваз кунанд. Ба 4 миллион нафар гуфтаанд, агар шиносномаҳоятонро иваз накунед, хидматрасонии симкортҳоятонро қатъ мекунем. Ва онҳо ҷои он ки гӯянд ба мо на шиносномаҳоятон лозим аст ва на симкортҳоятон, паси дари шӯъбаҳои шиносномадиҳӣ дар гармои 40 дараҷаи навбат мепоянд. Хай, омадем, ай сар соати 5 да очрат истодем, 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 то озира очрат нарасидистем моро. Хай, мехоҳем, ки амира як чораша бинан, ягон кабинети дига зиёдтӣ кунанд, ами халқ азоб накашад дар и гармио чи. Вале оё воқеан масъала амният асту бояд шиносномаро иваз кард? Оё касе андеша накард, ки мардум дар чӣ ҳол аст? Оё омода аст, ки ҳар гоҳ ҳукумат хост, шиносномаашро иваз кунад? Ҳама иваз кардан чи дам ба дам паспорта иваз кардан. Ҳама далоил ишора ба он мекунанд, ки амният ҳеҷ дахле дар ин қазия надорад ва он танҳо бизнес аст, ҳеҷ чиз ҷуз бизнес. Ба хотири ҳамин амният чанде қабл тамоми симкортҳоро аз нав номнавис карда буданд, ки дар натиҷа садҳо миллион сомон ва соати мардум барои он масраф шуд. Баъдан ба ин натиҷа расиданд, ки ин кор барои ҳифзи амнияти мардум чандон кофӣ нест ва тасмим гирифтанд қимати симкортҳо ва алоқаи мобилиро боло баранд, боз ҳам ба хотири амният. Касе на шарҳ дод ва нафаҳмид, ки қимати симкорт ва алоқаи мобилӣ чӣ бастагӣ ба амният дорад, аммо эътирози бесобиқаи мардум боис шуд ин қарор лағв гардад. Баъдан қазияи ивази шиносномаҳо пайдо шуд. Шиносномае, ки бояд ба 10 доллар фурӯхта шавад, ба гуфтаи вакил Исмонзода, 5 сомонӣ ҳам қимат надорад. Охи, ҳатмӣ нест, охи, маҷбурӣ алиш кардест, чӣ кор кунем? Бидуни дар назар дошти имконоти шӯъбаҳои шиносномадиҳӣ ва шумори мардум аввал то 1 июл муҳлат доданд, сипас то 15 август дароз карданду ҳоло ба ин натиҷа расиданд, ки ин муҳлат ҳам кофӣ нест. Ин ҳама гувоҳи он аст, ки ин маърака бидуни кадом барномарезӣ, танҳо бо фармоне роҳандозӣ шудааст, фармоне, ки ба баҳс кашиданаш ҷоиз нест. Ин гуна фармонро се нафар метавонад диҳанд: раисҷумҳур, раиси дастгоҳаш ва шаҳрдории Душанбе. Ин маъракаи фурӯши шиноснома маъракаи фурӯши саҳмияҳои Роғунро ба хотир меорад. Он замон ҳам бо як маъракаи иҷборӣ дар муддати кӯтоҳ ҳамаро маҷбур ба хариди саҳмия карданд. 2 моҳ пас аз оғоз, ҳамон гуна ки ногаҳон сар шуда буд, маърака хотима ёфт. Замоне ки 186 миллион доллар ҷамъоварӣ шуд, дертар маълум гардид, ки Сомонэйр ду ҳавопайморо ба ивази 186 миллион доллар харидорӣ кардааст. Мардум ҳам дигар кайҳо аз баҳри фоидаи саҳмияҳои Роғун баромадаанд, чун медонанд, гирифтори ҳукумати садақахӯр ҳастанд. Саҳмашонро бо ҳисси ватандӯстӣ кайҳо ба арвоҳи гузаштагонашон бахшидаанд. Бовар дорем, агар моро саҳмиямона, агар вақте ки мақсад нашиду ба он шарте ки натавонистанд моро битиҳанд, мақсад фоидаша лекин мо аз розӣ ҳастем, мебахшемш, барои ватани миллат мебахшем, парво надорем. Ин ҷо бояд чанд чизро қайд кунам. Чанд қазияи рӯзҳои охир собит карданд, ки масъала симкорт ва амният нест. Якум, дар бонкҳо барои хидматрасонӣ шиносномаҳои нав талаб доранд. Ай, ман масалан банк рафтам, гуфтам, ба паспортотон пул дода намешавад, ҳатман алиш кардан дар кора. Дуюм, ба нафақахӯрон гуфтанд, ки бидуни шиносномаи нав нафақа пардохт намешавад. Фақат ба хотири пенсия гирифтан паспорт ма ҳамин алиш кардан дар кор гуфтан, омадам, тамом. Дар идораҳои давлатӣ пеш аз додани маълумотномае шиносномаи пластикӣ мепурсанд. Ин ҳама далоил ишора ба он мекунад, ки симкорт танҳо баҳонае барои маҷбур кардани мардум ба хариди шиносномаҳои нав буд. Ба касе 40 миллион доллар ва он ҳам бисёр оҷил лозим шудааст, аммо мардум моҳи дуввум аст, ки зери бори ин хостаи оҷилӣ рафтааст ва чанд рӯзашро дар гармои тобистон паси дари шӯъбаи шиносномадиҳӣ сипарӣ мекунад. Ягона эътирозе, ки то ҳол аз мардум дида шудааст, гузоштани акс аз навбатпоиҳои беохир дар шабакаҳои иҷтимоӣ аст. Додситони ноҳияи Сизрани вилояти Самара гурӯҳи мазҳабии Тоҷик оиларо, ки роҳбараш зодаи Тоҷикистон будааст, ба таври расмӣ огоҳ кардааст, ки даст ба фаъолиятҳои ифротӣ назанад. Додситон гуфтааст, ки ин гурӯҳ дар як манзил дар деҳаи Ивашевка ҷамоматҳо доир мекард, вале расман дар ниҳодҳои Вазорати адлияи Русия сабти ном нашудааст. 15 нафар узви ин гурӯҳ рӯзи 31 май дар рӯзҳои моҳи шарифи Рамазон дар ҷараёни як рейди муштараки ФСБ ва ОМОН дар деҳаи Ивашевка дастгир шудаанд. Дар ин бора имрӯз дафтари матбуотии додситонии ноҳияи Сизрани вилояти Самара хабар дода навишт, ки фаъолияти ин гурӯҳи мазҳабӣ то куҷо ба талаботҳои қонунии Русия дар бораи озодии дин ва гурӯҳҳои динӣ ҷавобгӯ буданашро санҷидааст. Дар ҷараёни тафтиш муайян карда шудааст, ки пайравони гурӯҳи мазҳабии Тоҷик оила бо роҳбарии як зодаи Тоҷикистон ниҳоди минтақавии Вазорати адлияи Русияро расман аз оғози фаъолияти худ огоҳ накардааст. Бар асоси натиҷаҳои санҷиш, роҳбари гурӯҳи мазҳабии Тоҷикоила дар мавриди роҳ надодан ба анҷоми фаъолияти ифротӣ огоҳ карда шуд. Ҳамчун додситони ноҳия бар асоси моддаи 19,7 Кодекси ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии Русия, пешниҳод накардани маълумот, парвандаи маъмурӣ боз кардааст, ки дар марҳалаи баррасӣ қарор дорад. Пеш аз ҳама гуфтанӣ ҳастам, ки бо он ҳодисае, ки рух дод, мо шинос ҳастем, вале дар бораи як чи мо то ҳол мушкилӣ дорем: ин ки он шаҳрвандон ҳама шаҳрвандони Тоҷикистон буданд ё ки дар байни онҳо тоҷикони соҳиби шаҳрвандии Русия буданд ё не. Гап сари он аст, ки пеш аз ҳама мувофиқи қонунгузории Русия ҳама баробар ҳастанд, вале дар қисми қонуне ҳаст, ки дар бораи интихоби дин, пайравӣ кардан аз дин, баъзе маҳдудиятҳо ҳастанд барои шаҳрвандони Русия. Ин дар қисми дуи моддаи сеи қонуни федералӣ омада шудааст ва агар ин ба шарте, ки ба сохтори конститутсионии Русия зараровар бошад ва мақомотҳои қудратии Русия фикр ҳисоб кунанд, ки ин ба зарари сохторҳои Русия ҳаст ва аз он пешгирӣ мекунанд. Дар ин хотир шаҳрвандони Русия дар ин ҷо маҳдудияте доранд. Дар дигар қисми қонун омадааст, ки онҳо баробарҳуқуқанд бо шаҳрвандони Русия. Дар қисми яки моддаи се чунин омадааст ва инчунин дар моддаи 28-и Конститутсияи Русия баробарии шаҳрвандон дар интихоби дин ва дигар интихоб оварда шудааст, ки онҳо баробаранд. Ва аз ин хотир аз ҳама гап дар сари он аст, ки дар он ки гуфтаанд, ки онҳо дар худи Вазорати адлияи Русия сабт Сабти ном накардаанд. Чунин гуфтаниам, ки дар ин бора баҳсҳои зиёде ҳам ҳастанд ва қонунро бо кадом тарҳе ки хоҳанд, ҳамон хел маънидод мекунанд. Таҳқиқи ин ҳодиса ба мо муяссар нашуд. Ҳамчунин бо ин ном фаъолият доштани як гурӯҳи мазҳабӣ бори аввал расонаӣ мешавад. Аз ин 15 нафар шахсони боздоштшуда низ бароямон муяссар нашуд, ки касеро пайдо намуда, асли воқеаро бипурсем. Тахмин зада мешавад, дар ин қазия муҳоҷирон дар ҳоли ифтор дастгир шудаанд ва ҳеҷ як гурӯҳи мазҳабӣ ин ҷо вуҷуд надоштааст, чун мақомоти тафтишотӣ ягон адабиёт ва ё навиштаҷоти тасдиқкунандаи ин ки дар ин хона гурӯҳи мазҳабӣ фаъолият мебурдааст, дарёфт накардаанд. Аммо ба назар мерасад, ин гуна облаваҳо алайҳи муҳоҷирон, хусусан муҳоҷирони эътиқодманд ва пойбанд ба дин, зуд-зуд амалӣ мешавад. Ба гуфтаи коршиносон, аксари вақт муҳоҷирон гирифтори туҳмат ва ё дасисаи дар орзуи рутбаи баландбудагони мақомоти интизомии ин кишвар мешаванд. Масъала сари он аст, ки агар шаҳрвандони тоҷикистонӣ, ки шаҳрвандии Русия надоранд, ҳуқуқи муроҷиат бар Вазорати адлияи Русия барои сохтани чунин як ҷамъияти динӣ надоранд. Танҳо ин ҷамъиятро аз рӯи моддаи 9-и қонуни федералӣ танҳо шаҳрванди Русия метавонад, ки муроҷиат кунад барои кушода кардани чунин як ҷамъияти динӣ. Гуфтанӣ ҳастам, ки мо бояд, шаҳрвандони Тоҷикистон, ба ҳар ҳол ки дар берун аз ватан ҳастем, бояд ки аввал фикр кунем ва ба ҳар ҳол ҳаракате кунем, ки моро бо ягон кор ифротгароям маҳкум накунанд, чунки мо вақтҳои охир мебинем, ки мақомотҳои қудратии Русия чандин спектаклҳо карданд бо шаҳрвандони Тоҷикистону узбекҳои Қирғизистон. Ин ду қисми ҷомеа аст, ин ки аз он рӯи рост гуфтан дар кор аст, ки аз он ҳуқуқҳои онҳо, давлатҳое ки онҳоро ба ин ҷо мефиристанд ё ки зодаи шаҳрванди ҳамон давлат ҳастанд, он қадар пуштигирӣ намекунад. Ва аз ин мақомотҳои Русия хуб медонанд ва хуб медонанд, ки чӣ маҳдудиятҳое дар Тоҷикистон аст нисбати диндорон. Аз ин хотир онҳо ҳам аз ин истифода мебаранд. Алмосбек Отамбоев, раиси ҷумҳури пешини Қирғизистон, дар гирди ҳамоии тарафдоронаш эълон кард, ки ба зудӣ ҳукумати феълии кишвараш суқут хоҳад кард. Дар ин бора ва дигар хабару рӯйдодҳои кишварҳои ҳамсоя ва ҷаҳон ҳамкорамон Сафия Воҳидова ба шумо гузориш медиҳад. Бо мақсади расонидани кӯмаки башардӯстона, Ҷумҳурии Қазоқистон ба Тоҷикистон 5000 тонна маводи сӯзишворӣ фиристод. Сертификати бори мазкурро сафири Қазоқистон ба муовини директори Агентии захираҳои моддии давлатӣ назди Ҳукумати Тоҷикистон Соҳибҷон Зиёдуллоев супорид. Сафири Қазоқистон гуфтааст, ки Қазоқистон ҳамасола ба мардуми бародари Тоҷикистон кӯмаки башардӯстона мерасонад, ки ҳаҷми умумии он аз соли 2006 инҷониб зиёда аз 37 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил менамояд. Гуфтанист, моҳи декабри соли гузашта ҳукумати Қазоқистон ба Тоҷикистон барои додани 5000 тонна мазути сӯзишворӣ бо арзиши 1,5 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамчун кӯмак қарор содир карда буд. Алмосбек Отамбоев, раиси ҷумҳури пешини Қирғизистон, дар гирди ҳамоии тарафдоронаш эълон кардааст, ки дар зудтарин фурсат ҳукумати феълӣ дар ин кишвар суқут хоҳад кард. Отамбоев ин иддаоро, ки бар хотири ба даст овардани қудрат мардумро ҷамъ мекунад, рад кардааст. Ин президенти собиқи Қирғизистон гуфтааст, ки аз умри ҳукумати ҳозираи кишвараш 2 ё 3 моҳ боқӣ монда ва то тирамоҳ аз байн хоҳад рафт. Ӯ гуфтааст: «Аммо ман барои расидан ба қудрат талош намекунам. Бароям беҳтар аст, ки дар зодгоҳам Койтош истироҳат карда, фаъолияти ҳукумат, президент ва парлумонро танқид кунам». 27 июни соли ҷорӣ парлумони Қирғизистон мақоми дастнорасии Алмосбек Отамбоев ҳамчун президенти собиқро бекор карда, барои ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқ имкон фароҳам овард, ки нисбати вай парванда боз кунанд. Прокуратураи генералии Қирғизистон гуфтааст, ки Алмосбек Отамбоев дар замони президентиаш ба ҷиноятҳои сангин даст задааст. Дар Грузия эътирозгарон дар саҳни бинои парлумон дар Тифлис ҷамъ омада, истеъфои Георгий Гахария, вазири умури дохилиро талаб карданд. Вазири дохиларо эътирозгарон барои хушунати полис дар муқобили эътирозгарони зидди Русия айбдор мекунанд. Дар ҳодисаҳои 20 июн полис ба сӯи издиҳоми мардуме, ки мехост вориди сохтмони парлумон шавад, бо тири резинӣ ва об посух дод. Мухолифон Гахарияро барои истифодаи аз ҳад беши нерӯ ба хотири пароканда кардани эътирозгарон маҳкум карданд. Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар чемпионати Осиё оид ба гӯштин миёни наврасон, ки дар пойтахти Қазоқистон, шаҳри Нурсултон баргузор шуда истодааст, 13 варзишгар намояндагӣ мекунад. Аллакай дар рӯзи аввали мусобиқа варзишгари тоҷик Фирӯз Мирзораҷабов сазовори медали тилло гардид. Ин ва дигар хабарҳои варзиширо ҳамкорамон Фирӯз Ҳоҷиев ба шумо гузориш медиҳад. Фирӯз Мирзораҷабов дар рӯзи аввали чемпионати Осиё оид ба гӯштини миёни наврасон, ки дар пойтахти Қазоқистон, шаҳри Нурсултон оғоз шуд, сазовори медали тилло гардид. Дар ин бора сомонаи расмии Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон хабар дод. Фирӯз дар вазни 55 килои гӯштини юнони римӣ дар даври аввал озод буд. Сипас бар варзишгари Туркманистон ва Қазоқистон пирӯз шуд ва ба финал роҳ ёфт. Дар финал варзишгари ӯзбакистониро ба ҳисоби 4-2 шикаст дод. Ду ҷои сеюмро дар ин вазн варзишгарони Қазоқистон ва Ҳиндустон ишғол намуданд. Дар рӯзи аввали чемпионат қувваозмоиҳо аз рӯи ҳафт вазн сурат гирифт, ки варзишгарони мо дар чор вазн гӯштин гирифтанд. Гуфтанист, дар чемпионат 308 варзишгар аз 19 давлати қитъаи Осиё ширкат доранд. Гӯштингарони навраси қора дар намудҳои гӯштини озод, юнони римӣ ва гӯштини занона барои ҷойҳои ифтихорӣ талош мекунанд. Ҷумҳурии моро дар ин чемпионат 13 варзишгар намояндагӣ мекунад. Имсол нахустин чемпионати Созмони футболи Осиёи Марказӣ аз 26 июл то 1 август дар Тоҷикистон баргузор мешавад. Бино ба иттилои Маркази матбуоти Федератсияи футболи Тоҷикистон, ин мусобиқот бо ҳузури тимҳои то 16-солаи Тоҷикистон, Эрон, Ӯзбекистон, Туркманистон, Афғонистон ва Қирғизистон барпо хоҳад шуд. Бозиҳои мусобиқот дар варзишгоҳи марказии Душанбе ва Ҳисор баргузор мешавад. Тими миллии наврасони Тоҷикистон дар мусобиқоти Созмони футболи Осиёи Марказӣ таҳти ҳидояти сармураббӣ Аҳлиддин Турдаев ширкат хоҳанд кард. Ин мусобиқот барои шогирдони Аҳлиддин Турдаев яке аз марҳилаҳои омодагӣ ба даври муқаддимоти Қаҳрамонии Осиё 2020 хоҳад буд. Қаҳрамонии Осиё дар миёни наврасони то 17-сола рӯзҳои 14 то 22 сентябри соли 2020 дар Иордания баргузор мешавад. Тоҷикистон дар даври муқаддимотии ин мусобиқот дар гурӯҳи А бо Иордания, Непал, Шри-Ланка ва Кувайт барои баромадан ба даври баъдӣ талош хоҳад кард. Фрэнк Лемпард ба вазифаи сармураббии дастаи бошгоҳи футболи Челси интихоб гардид ва бо ӯ ба муҳлати 3 сол шартнома имзо шуд. Мураббии 41-солаи англис дар ин вазифа Мауритсио Сарриро иваз намуд. Лемпард дар мавсими гузашта Дерби Каунтиро ба даври плей-оффи чемпионшип раҳнамоӣ карда, вале дар марҳилаи баъдӣ роҳхатро ба Астон Вилли тақдим кард. Ёдовар мешавем, ки аз соли 2001 то 2014 Лемпард дар ҳайати дастаи Челси ба ҳайси бозингар 648 бозӣ анҷом дода, ба задани 211 гол ва ҳамин тариқ ба унвони беҳтарин нишонзан дар таърихи даста шарафёб гардидааст. Инҷо ниҳояти барномаи имрӯзии мост ва бо шумо худоҳофизӣ мекунам. Барномаҳои радиои мо ва матлабҳои моро дар пойгоҳи паём нуқта нет ва шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. Интизори пешниҳоду мулоҳизаҳо ва ҳамкориҳои шумо ҳастем. Бо умеди комёбиҳо, хайр то ҳафтаи дигар.